ҷаноби олӣ мехостанд роҳи худро давом диҳанд, вале ман бо тамоми ҳиссиётам дод зада гуфтам, ки манро сар диҳед, ман дар дасти худ мактуб дорам, мехоҳам мактуби худро ба он кас диҳам. вақте ки падари ман аз дунё гузаштанд, мо бесарпаноҳ мондем, мо дар иҷора менишастем ва ман бисёр ба оила меғалтидам, ки мо дар оянда хонданонмо дар кор, ҳоло то бузург шудани мо дар куҷо зиндагӣ мекунем, пули иҷораи моро кӣ таъмин мекунад. Ва ман барои навиштани мактуб ба ман ягон кас ёрӣ надодааст. Ман бисёр дар оила будам, чӣ кор мекарда бошем, ба куҷо мерафта бошем, сарпаноҳ надорем, марде нест ки ба мо ёрӣ расонад. Мехостам гоҳ ба ягон кас бигӯям, ки мисол ҷаноб меоянд, ман мехоҳам ҳамин корро кунам, ба ман ягон кас тавсия дода метавонад. Вале гоҳ мегуфтам, агар ин гапҳоро ба ҳама гӯям, ошкор мешавад, ин корро карда наметавонам. Ҳатто аз ин мактуби навиштаи ман модари азизи ман худашон бохабар набуданд, ки ман мисол ин мактубро навиштаму ба ҷаноб додам. Аз ҳолатҳои ман ҳеҷ кас бохабар набуд. Мисол падари ман фавтидан ин алам ба ман зӯрӣ кард. Бисёр дарди вай буд, аламовар буд, ки дар айёни ҷавонӣ ман аз падари худ маҳрум мондам. Бисёр алам кард. Ҳоло мегӯянд, ки ба он касе ёрдам додааст, ӯ худаш мактуб навишта наметавонад, ҳоло хурд аст. Ман рости гап дар мактаб он қадар бо баҳои хуб аъло нею, лекин мехонам аз бас ки худам забон адабиётро нағз медонистам, мактубро аз фикри худам навистам. Огоҳ набуд ҳеҷ кас аз мактуби навиштаи ман. Ҳангоме ки дар кӯча будам, ҳама ҷо милиса гирду атроф, дар ҳар як қадам милиса истодагӣ буд. Баъд ман аз паси домамон гузаштам ва дар хами арчаҳо пинҳон шудам. ҳамин истодагӣ будам, дода метавонам ё наметавонам, гуфта истодагӣ будам. Хайр ҷаноб аз меҳмонхона баромаданд, он тараф ба назди мардум рафтанд, ба онҳо салом карданд ва ҳангоме ки ба мошини худ савор шуданд, ман ҳамин истодагӣ будам, буром чӣ шавад, набуром чӣ шавад. ҳамин вақте ки он кас омаданд, маро ҳаяҷон зер карду, ман яку якбора ба пеши мошини он кас баромадаму мошини он касро доред гуфтаму манъ кардам. ва ҳангоме ки мехостам бо ҷаноби олӣ ҳамсӯҳбат шавам, вай ҳамон охранникҳои ҳамон кас маро аз кифтам бардоштанду ба тарафи ҷойбор оварданд ва яке аз онҳо гуфт, ҷаноби олӣ, равед, ин ба шумо гап надорад, ин ҳамду бо шумо суҳбат кардан мехоҳад. ва ҷаноби олӣ мехостанд роҳи худро давом диҳанд, вале ман бо тамоми ҳиссиётам дод зада гуфтам, ки манро сар диҳед, ман дар дасти худ мактуб дорам, мехоҳам мактуби худро ба он кас диҳам. ҷаноби олӣ аз тиреза даст берун карданд, гуфтанд, ки монед биёяд мактубашро ба ман диҳад. охранникҳои онҳо иҷозат надоданд ва охранники кифти рости он кас, ки Мурод Саидов ном дорад, дар паси он кас нишаста буд, ба он амр доданд, ки аз мошин фароиду мактубро аз дасти ман гирад. Мурод Саидов аз мошин фаромаданду гуфтанд духтарчаро сар диҳед, то ин ки матруби худро ба ҷаноби олӣ расонад. Онҳо гӯш накарданд, вале бори дуюм такрор кардан ин суханро, ки ман аз остини худ мактубро берун кардаму ҳамаи онҳо маро раҳо карданд ва мактуби худро ман ба Мурод Саидов додаму Мурод Саидов ба ҷаноби олӣ доданд ва ҳама ба мошинҳои худ шиданду роҳи худро давом доданд. дар мактуби худ аввал он касро аҳволпурсӣ карда будам, бо суханҳои ширин, бобоҷони азизу меҳрубон гуфтагӣ будам ва навишта будам, ки бобоҷон, ман аз хурдсолӣ орзуи дидори рӯи шуморо доштам. Мехостам ақаллан як бор боре ҳам бошад бо шумо ҳамсӯҳбат шавам, то ин ки дарди дили худро ба шумо баён кунам. вале афсӯс ин имкониятро ба даст оварда натавонистаму мехостам гапҳои худро дар ҳамин варақи сафед ба шумо баён кунам. бобоҷони азиз, ман худро фарзанди хушбахти замон ҳис мекардам, вале санаи 20 июли моҳи ҳамин сол ин орзуи ман барбод рафт. Медонед барои чӣ, бобоҷон? Барои он ки дар ҳамин сана падарҷони азизу меҳрубони ман аз шаҳри Москав мурда ба диёри худамон дафн карда шуданд. мо дар оила 2 фарзанд ҳастем, ман ва бародари хурдам. Модарам зани хонашин ҳастанд, манзили зисти шахсӣ надорем. Мехостам бобоҷон, чӣ тавре ки шумо ба ятимони пойтахт ёрдам мекунед, ба мо низ ёрдам кунед. мехостам дар оянда химбиологи бузург шуда ба ватани халқи худ хизмат кунам. албатта ки бо ёрии шумо, бобоҷон. дар охир набераи азизи шумо нависта будам.
бо эҳтиром хосият навистам. Тамом. Ёрдам талаб кардам, гуфтам ки ҳамин мехостам шумо ба монанди дигар ятимон моро дастгирӣ кунед. Манзили зист агар имконият бошад ва мо як ҳуҷрагӣ имконият бошад ва мо ёрӣ диҳед гуфта будам ва дар оянда моро дастгирӣ кунед гуфта будам. Вақте ки ман мактубро ба ҷаноб супуридаму роҳ ба самти хонаи худ гирифтам, ман аз ҳамон роҳи мошинрафт то хонаи худ озодона баромадам ва ҳангоме ки ман омадам, модари ман ки дар хонаи ҳамсоя буданд, ман ба хонаи ҳамсоя даромадам ва одамо гуфтанд ки туро кормандони милитсия ҷустуҷӯ доранд ва модари ман баромаданд. Ман намедонам чӣ шуд. Ҳангоме ки ман ба хонаи худамон будам, баъд аз 10 дақиқа директори муассисаи худамон ба ман занг заданд ки то ин ки ба поён фароям. Ҳангоме ки ман ба поён фаромадам, он кас маро ба пеши амният бурданд, гуфтанд ки амният бо ту мехоҳад ҳамсоҳбат шавад ва аз ҳамун пеши меҳмонхонаи Плаза каме поёнтар маро ба назди амният бурданд. Амният аз ман пурсон шуд ки ту чӣ кор кардӣ? Вай ман хайр гуфтам ҳеҷ кор накардам, фақат танҳо мактуб додам. Хайр гуфтанд анакнун додан додӣ, гуфтанд аз дасти мо ҳеҷ кор намеояд, гуфтанд. Вай анакнун гуфтанд мактуб дар дасти худи ҷаноб афтид, гуфтанд мо ягон кор карда наметавонем, гуфтанд. Хез ту ҷавоб рав хонатон, гуфтанд. Баъд мо ба хонаи худ омадем. Ба хонаи худ омадем ки нисфи рӯзӣ буд, тақрибан соатҳои 4:30 буд ки раиси вилоят ва раиси шаҳрамон омаданд, ба мо кӯмак расониданд. Барои кӯмакашон миннатпазирем ва ваъда доданд ки иншоаллоҳ худо тақдир карда бошад, як хона, як ҳуҷрагӣ тақдир карда бошад, ёрдам мекунем, гуфтанд.